ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони самонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 11 июли соли 2025 навор кардам баҳри шумо. навори мошинҳо мешавад. бовар кунед, беҳад мошинҳои хуб гирифтагием ки имрӯз пешкаш шумо мегардонам. дар эълони имрӯза чи ҳасте бардор? Daewoo Nexia аст, Opel Astra F ҳаст, Mercedes-Benz C-Class аст, BMW 5 Series, Daewoo Matiz. Хулас аз ҳар намуди автомобилҳо ҳаст ки ман имрӯз пешкаш мегардонам бардор. хоҳишмандам касоне ки дар канали мо нав омаданд, якта лайкора бизанед. дар канали Авто ТВ ҳатман подписатсия кунед бардор. барои савдо кардани мошин, хона, замин, квартира чизе бошад, метавонед дар рақамҳои муроҷиат кунед бардор. дар наворҳои баъдӣ мегирам, рекламаш мегирам. қисса кӯтоҳ, мақсад олӣ бардор. тамошо кунед навораи имрӯзаро. ба якм эълон мегзарем дӯстон. якта Astra F ки бар мо равон карданд, ман имрӯз баҳри шумо пешкаш мекунам шербачаҳо. Opel Astra F соли 1996 аст, ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе бардор қарор дорад, яъне ки дар Гипразем. коробкаш бошад механика, мотори 1.6, бензин плюс газ. 35 000 нархи автомобила мега мехеҷибек. хулас ҳатман тамос гиред. ҳам рақамҳои русӣ ва ҳам тоҷикӣ, дастӣ, ватсап ҳамаш бардор инамида ҳастай. дами рақамҳо 988 21 76 37 ва рақамҳои русӣ плюс ҳафқати охираш 04 94 да бардор занг бизанед. ҳуҷҷат то 1 январи соли 2026 ҳастай. утилизатсия ҳам дора. д балони пеш навай, д таги қафош боша бардоро 70%. нарушка, вампери қафо ва крилои пеш кам-кам хирошидагӣ дора бардоро. пусидагӣ не ки надора. марҳамат, занг бизанед, моторш 100% харидорои ҳаққӣ марҳамат кунед. аз номи канали мо бо арзонтон мекунам насиб боша. ба доюм эълон мегзарем дӯстон. Opel Vectra B ки соли 1995 аст. айни ҳол дар қурғонтепа қарор дорад, яъне ки дар шаҳри Бохтар. дар қурғонтепа бардоро соли 1995 назди бозори ҳоҷи шариф мега, ҳамон тарафтай. алиш намеша, фақат нақд пул дар кора мега камон. 95 сол, механика, 1.8 мотораш, бензин плюс газ, 26 000 сомонӣ нархи автомобил. тамос рақамо 885 55 35 95 дӯстон. ҳам ватсап ва ҳам дасти яке аст. ани харидоро бошад, марҳамат, касоне ки просто барои интерес боша, ами нагирен. агар хеле инсонам ҳаста, касе ки нахарад, агар хоҳишмандам занг назанед. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. хуб, Daewoo Nexia соли 1996 айни ҳол дар худи шаҳри Қурғонтепа, иам дар Бохтар аст бардоро, иам дар назди бозори ҳоҷи шариф. соли 1996 коробка механика, мотори 1.6, бензин газ аст. нархи автомобил 14 000 сомонӣ. тамос тариқи ватсап. ҳатман занг бизанед аз номи канали Авто ТВ, шояд ки шумо да боз арзон мекунад бута. хуб дӯстон, ҳама хел мошинҳо ё ки хона бошад, ё ки замин, мол маҳсулот, техника чизе бошад, агар ҳам дар аввал ва ҳам дар охири навор рақамҳоро мондагиам дӯстон, метавонед ки дар мо муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ намехоҳем мегирам, рекламаш мекунам. бардор мошина тозагиша бинед, ҳолат состояние шахтон бинед, баҳо буден. мотори, коробка ва ходовоиш соз айни ҳол. як бирен аз наздик бибинеда ваҷдани кунед, мақбул мешавад агар бихаренш. ба чорум эълон мегзарем дӯстон. анаи автомобилчарам бисёриҳо мештат мекунанд, яъне ки бисёриҳо бардор дар комментария менависенед, агар мошинчаами камрасход бошад, агар хоҳишмандам пешкаш ки ина марҳамат бардор Daewoo Matiz дар шаҳри Хуҷанд аст. айни ҳол соли 1999 сол аст. дар кузофи хеҷибек, мотораш 0.8 як ҳам нест, ҳатто мотор 0.8 гази бензинае. хуб, ана бардоро Хуҷанд Масчоҳ гуфтани ҷой дорад, дар ҳамон тарафаями. коробка бошад механика, 16 500 сомонӣ нархи автомобил. рақамҳои дастӣ ватсап 927 00 42 41. марҳамат, занг бизанед, касоне ки харидор ҳастед. Техас мотор ва утилизатсия нав кардагӣ. мошин дар
маст чо ҳаст айни ҳол. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон. Азри зиёд ки овозум камкам ба фикрам ки ғирғир кесай камтарай мазза нест. шумо бекор нашне гуфта видеотон кам ки тамошо кунед. Боз дайбо матиз и дар шаҳри Ҳисор бардоро айни ҳол. Дар Ҳисор аст. Ирам солаш 1999. Коробкаш механикай. Бардоро мошинчара дар он шавинед тоза кайни. Майдакай. Мотор як ям камрасход назар ба вай фарқ кесай нолсе. Бензини газ 18500 сомонӣ. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 175 55 44 11. ҳуҷҷати солона ва утилизатсия ҳам дора. Ина бинем бардоро. ҳамон рақамҳои монагида занг мизанем. ба эълони шашуми Авто ТВ мегзарем дӯстон. BMW 5 серияс ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Бардоро танара бине ваҳбшетам хеле качока машин танаш ша кардаги. Хулас солаш 1997 дар кузофи седан. Коробкаш бошад механика. Мотор фикр мекунем камтарак калонтар 2.5 моторш бардоро. Бензини холӣ 35000 нархи автомобил гуфтесакам. Дар он салон кожа бинехтон. Рақамҳо барои тамос ҳатман дар WhatsApp метавонед ки занг бизанед ё ки бо телефон мардоро занг бизанед. ҳам WhatsApp ва ҳам дасти 939 25 88 77. кондитсионерш яхай 4 балун нав, мотор коробка звер камуди вообще машинча надора. Касоне ки мехаранд мега аз наздик омада як важдени кунанд маъқултон шава бигира бара. Ба эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. Боз BMW 5 серияс. Бардорам машина BMW машина серьёзне да, хеле оддӣ поддӣ нест. Дар шаҳри Истаравшан айни ҳол қарор дорад ки солаш 1996 аст, кузов седан. Бардоро моторш 2.3 бензини газ, коробкаш бошад автоматикай. 41096 сол BMW 5 серияс. Хулас тамос гирен дӯстон тариқи WhatsApp. Рақамҳои Вавилён ва он WhatsApp ва он дасти яка 984 44 38 83. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Ягон ҷош заагӣ ё пусидагӣ нест. Техосмотр то апрели соли 2026 ҳаста. Утилизатсия ҳам дорад. Срочно пул дар кора барои мефурӯшам. Агар мошинча ягон дар надорад. Ба 8 миллион мегзарем дӯстон. ВАЗ 2109. ин автомобил айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе солаш 2004. Бинем бардоро. Тонировкаш кардааст мошинча чиста молодёж не. Коробка механика, мотор 1.5 бензини газ 19500 сомонӣ. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 170 33 88 75. бардоро хайхтон диде багажа анаҷаш боша матҳурай аз дурӣ аз наздик аз ҳар нуқтааш мақсад ҳавор кардем. 10 моҳ тонировка дорад, 4 моҳи дига ҳуҷҷат. Утилизатсия ҳам дорад. Срочно баъд фурӯш мега. Касоне ки харидор бошад омада як аз наздик ҳайкна охи. Тонировкача 10 моҳи дига ҳастай. 4 моҳи дига ҳуҷҷат бардоро. 19500 сом мошинча дарунш тоза кай. Мегири фақат гонка. Ба эълони наҳам мегзарем дӯстон. ВАЗ 2109 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Краскаи пешаш бардориш хикихтон айни ҳол дида истодаед. Краска талаб аст мошин. Гуфтамонтон дар кузофи хеҷибек аст. Коробка бошад механика, мотор 1.5 бензини газ 14000 сомонӣ. Мотор 1.5 инжектор. Навай. Якм ремонт зайгаи машина яне. Техосмотр то моҳи феврал соли 2026 ҳастай. Утилизатсия дора баллона 70%. Охири савдо ҳамаи бардоро. Дар ҳамаи нарх, яъне ки 14000 метем бардоро, машина мегирад даномтон мегзарона метатон. Ина марҳамат чикор кунем боз бардоро. Рақамҳои 900 00 47 00 занг бизанен. ҳам WhatsApp ва ҳам дасти яка. Ба даҳум эълон мегзарем дӯстон. ВАЗ 2107 айни ҳол дар шаҳри Русия дар Подмосква, яъне ки дар райони Рӯза қарор дора бардоро. Хуб дафъаи дига ира реклама карда будем. Моторш 1.6 инжектор бардоро бензини холияй гуфтамонтон. Бардорои Подмосква агар ҳамин ҷа бошен хоҳишмандам дар комментария ақаллан ғарибӣ бинависонен. Хуб бензини холӣ мотор 1.6 инжектор коробка механика
160,000 рубл нархи автомобил гуфтеса якамон. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои +7 906 068 8695. мошин ягон хеле штраф надора. ҷавоб метам мега да гапам мотор коробка ходои ҳамаш 100%. ин мошин ҳами қадар дора ки мегири ҳай мекунӣ. ин ҳам қадардаш ҳами ҳай накуним бест агар бардора мошин вайрон мешава хад ба хад. хулас мошин бекамуди аст. ягон штраф нест. ба эълони 11 мегзарем дӯстон. Mercedes Benz C-Class. дӯстдорои Mercedes ҳам ҳастай. любителои Mercedes агар ҳамия боша мардоро даст бардорем. дар ҳисор аст айни ҳол ин автомобил солаш 97 дар кузови седан коробка бошад механика рақамош 919 боз 19 8603. коробка механика мотор 1.8 бензини газ 27500 сум нархи автомобил газ евро 4 за г бално 80% срочно мефуршон мега ҳуҷҷат ва утилизатсия надора мегирин як ҳуҷҷат утилизатсия мекунем бардоро тамом. хулас фикри ақидатон бардоро дар ҳамин комментария бинависонен дар бораи ҳамин автомобил дар бораи ҳамин Mercedes. ма комменти шуморо ждат мекунам бардоро. ба эълони 12 мегзарем. хоҳишмандам бардоро якта лайк шава. аз шумо ягон чиз намеравад. подписатсия кунем бардоро дар канал. нами хеле мошинои арзон дар канали Авто ТВ ки дорои 28400 подписчик ҳастай бардоро. хуб наворҳо дар канали мо мегзара. канали бад нест. касоне ки мошин дорад ё ки хонаву замин квартира мол маҳсулот техника барои савдо хулоси гап метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. дар номерҳои баъдӣ мегирем рекламаш мекунем мисли ҳамин инсонон. хуб дӯстон ба шумо ташаккур мегӯем ки то ҳамин дам бо мо будед. яъне навори маро тамошо карден. ман аз ин бениҳоят миннатдор. то наворҳои оянда. хуб худованд ёру мададгортон боша шербачаҳо. паноҳтон ба худо. ҳатман базанед лайкҳоро дар канал подписатсия кунед.